салому дуруди бепоён ба ҳамаи шумо мухлисони азиз. Ин барномаи дар шабакаҳои иҷтимоист. Ман Фирдавси Хурсандам. Дастаи Зенити Санкт-Петербург ҳамлагари Барселонаро харидорӣ намуд. Футболбози 22-солаи бразилӣ Малком бозингари Зенит хоҳад шуд. Гуфтушунидҳои Зенит бо Барса дар мавриди ин футболбоз ба анҷом расидааст. Аммо худи бозингарро дар Русия интизоранд то ба Питер омада аз ташхиси тиббӣ гузарад ва дар қарордод имзо гузорад. Зенит барои ин футболбоз 40 миллион пардохт кардааст. Аммо дастаи футболи шаҳри Санкт-Петербург боз 5 миллиони дигар бояд ба дастаи испанӣ мукофот диҳад. Агар Малком бозии натиҷабахш нишон дода тавонад. Малком моҳи июли соли гузашта бо маблағи 41 миллион аз Бордои Фаронса ба Барселона гузариш анҷом дода буд. Зенит бо ин футболбоз шартномаи 5 сола ба имзо хоҳад расонид. дастаи Спартаки шаҳри Москваро як қатор бозингарони ҳайати асосияш тарк гуфтанд. аммо дар ҷавоб қаҳрамони ҷаҳони соли 2014-ро раҳбарият ба даста даъват сохтааст. дастаи Спартак Андрей Шурлеро ки аз тими Боруссия Дортмунд барои 1 сол ба иҷора гирифтааст, ин футболбози олмонӣ дар дастаи наваш ба рақами 20 ҳунарнамоӣ хоҳад кард. мавсими гузаштаро низ Шурле дар иҷора ба пираҳани дастаи Фулхем сипарӣ намуда буд. Андрей Шурлер то ин ҷониб дар дастаҳои футболи Майнц, Байер, Челси, Волфсбург ва Боруссияи Дортмунд бозӣ кардааст. рӯзҳои наздик дар бозори трансферӣ як гузариши ҳангомавӣ ба қавле бомба бояд амалӣ шавад. дастаҳои Манчестер Юнайтед ва Ювентус бозингаронашонро иваз мекунанд. аз Манчестер Ромелу Лукаку ба Турин меояд ва аз ин шаҳри Италия Пауло Дибала ба Англия сафар хоҳад кард. дар ин бора сомонаҳои итолиёвӣ навиштаанд. тавре гуфта мешавад, ҳамлагари 26-солаи мунтахаби Белгия Ромелу Лукаку дар мавриди гузаришаш ба Ювентус зид нест, аммо Пауло Дибала бошад намехоҳад. Дибала гуфтааст ки ман хулосаи ниҳоии хешро баъд аз оне ки бо сармураббии нави даста Маурисио Сарри суҳбат мекунам хоҳам баровард. тақдири Дибала дар дасти Сарри аст. агар хоҳад пас ӯ бозингари МЮ хоҳад шуд. сармураббии МЮ Сулшер бошад гуфтааст ки то охири бозори трансферӣ як ё ду футболбози навро ба даста даъват хоҳад кард. гапу чапҳо дар бораи ивази футболбозон миёни ду клуби итолиёвӣ низ зиёд аст. яъне ба қавли гуфтаҳо Ҷеко ба Интер мераваду Рома ба ивази ин ҳамлагараш аз Интер Икардиро ба даст меорад. Интер ду маротиба барои Эдин Ҷеко ба Рома пешниҳодҳо карда буд. аммо бошгоҳи шаҳри Римро маблағи 10 миллиони Интер ки барои ин футболбози босниягӣ пешниҳод кардааш қонеъ накарда буд. аммо Рома аз ҳолате ки ба Мауро Икарди дар Интер рух додааст истифода карда ҳамлагарро ба даста оварданист. ба ҳар ҳол аз ҳамлагари 33 сола дида футболбози 26-солаи аргентинӣ хубтар аст. Мауро Икарди ба сармураббии нави Интер Антонио Конте писанд нест ва ҳарду муносибати сар доранд. ҳатто Конте футболбози аргентиниро барои тамринҳои дастаҷамъии пеш аз мавсим бо худ нагирифтааст. ин аниқ аст ки бо омадани Конте Мауро Икарди аз Интер меравад, вале ба куҷо инро раҳбарияти клуби шаҳри Милан ҳал карда метавонад. арсенали Лондон барои Пепе ном футболбоз ба тими Лил 80 миллион евро маблағ медиҳад. президенти дастаи Лил Жерар Лопес ин иттилоъро расонаӣ карда гуфтааст ки ҳамлагари дастааш ба Арсенал мегузарад. ӯ барои ин гузариш 80 миллион евро фоида мебинад. пас суоле ба миён меояд ки Пепе кист? Арсенал ба ин қадар маблағи миёншикан ӯро моли худ карданист? ин ҳамон Пепеи португалӣ ки қаблан дар Реал бозӣ мекард нест. Николя Пепе футболбози Кодивуарӣ буда аз соли 2012 инҷониб дар дастаҳои фаронсавӣ бозӣ мекунад. соли 2017 Пеперо Лил бозингари хеш сохт ва феълан якбора 6-7 дастаи футбол талабгори ҳунари ӯ шуданд. дар мавсими гузашта Пепе 24-сола дар 41 бозӣ 23 гол задааст. ин буд якчанд трансфери ҳафта ки эҳтимолияти анҷом ёфтанашон бештар аст. аммо ҳамарӯза даҳҳо хабарҳои дигар низ дар ин мавзӯъ пайдо мешаванд ки аксарашон асоси воқеӣ надоранд. хайр, ба ҳамин тамом. то дидори навбатӣ бо мо бошед.